Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созае. Ина имрӯз барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем, неки бисёр видеои хубай бардро. Заминҳои фурӯшӣ аста, як хона аста бардро, касе ҳамин хонара бихара, як мошин падарка ва квартира аста бардро 95 000 сомон ба фирмаи Душанбе буд ё ай бухтар буд, ай киҷое буд да. Ҳамин видео имрӯзара то хиша тамошо кунем бардро, хулоса ҳамаша мефаҳмем. Аз киҷое ки хона замин квартира намемонам дар комментария бинависен, агар ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. Ва касе ки хонаҳай мошина чизе барои фурӯш дорем бардро, инами рақамҳои десен дар имо WhatsApp бинависен, мо барои харидоро мисол чизе рӯӣ мекунем, реклама мекунем. Ҳамин як дона лайки бепул аётон наброрен, касе меҳмонен подписатсия кунен то аз наворҳои наи мо бохабар бишен. Ана ки мерем устоста. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин расмҳое ки ман партофтам ҳозир ҳамира реклама мекардем. бисёр шароитум вазбини бад аст. ман ҳамин хонада зиндагӣ мекунам. духтарчам касал аст. 25 март биёяд 2 сола мешавад. ман дар ба дари духтурхона ҳастам. айни ҳол мехӯрдани нон надорам. илтимос ба ман ёрдам кунед. Бардори азиз мондан набошен, элона сар кадем, аки хишру ака гӯш кунен. Сарш кадем бардро. Яким элони имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пишти заправкаи Фирӯз, ай бозори Корвон то хонара 9 километр будай бардро. 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. Ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора. Хона бардро ремонт ҳам дошта. Гирди хона маҳкама чихеле десен, дар трезаш пластикаи. Ов свет ҳаст, нархиш 133 000 сомонӣ. бисёр ҷои хуб дабдаи шаҳри Душанбе, ана ай бозори Корвон 9 километр дуртар. нархиш 133 000 сомон бардро, хулоса бепулае. ина номрои телефонош, касе харидорен занг бизанен, ҳози хонаи арзона бихарен. нархи хубай неки. бардори азиз, ана ки мегзарем ба диюм элони имрӯза, як хонаи дигаи бардро ишамзура неки мисоли қапул шабити қашанба дамбити мешава. хушру гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кулобод, 5 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. ремонти хонао бардро коробкаи банякайлдор дора, ҳоҷатхона ҳамом доштай, ову светчам бидай. 15 та тахтаи ана 6 метраи 50 кам дигам дора. мисол касе ҳамин хонара бихара, тахтош падарка ана бардро срочни пулуш дар кора, нархша 85 000 сомонӣ мега. агар ними пулушам бити, нимша бад бити мешава. нашод нархиш бо арзонам мекада 85 000 сомон, 5 сотиқ замина, 3 дар хона дар ноҳияи Ёвон бардро. марҳамат бардро, касе ки пул дорем бихаренш, бехушқи ҷои созай. дӯстони азизам, мегзарем ба 3 миллион имрӯза. лайкора фаромӯш накунен, касе меҳмонен подписатсия кунен. ана як квартираи фасони дига бардро дар сентри ҳами Душанбе ба фикрам. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Истаравшан, хонаи 20. дуконата дар 12 этаж қарор дорад бардро, 90/5 квадратай. хона бардро без ремонта чихеле дастурат десен, нархша 800 000 сомонӣ мега. ана доллари урусиша бардро ина бо перевод карда дар бари экран навистагиём. марҳамат брадро, квартираи арзона ай даст натене ки 800 000 сомон мегири, хая ремонт чи мекунӣ, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. ҷои хуб дай Душанбе да. занг бизанен. бардори азиз монда набошен, мегзарем ба як хонаи дига. инами хонаи десен бардро, ана касе ҳамин хонара бихара, як мошин падарка, мошини хубай неки.
хушу гӯш кунед, ҳамаша мефаҳмед. хонаи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри бохтар пештарак қурғонтепа деҳаи қаҳрамон ҷамоати ориёно ҳайвокзал камтарак поёнай. хона бардорад дар лави роҳи калонай. 3.5 сотиқ замин 4 дар хона дора, ремонташ миёнай, ову свет ҳаст, ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам, нарша бардоро ва хуҳарои азиз 200 000 сомонӣ мега. бисёр нархи хубе бардоро, касе ҳамин хонара бихарай, не мошине десен бардоро падаркай. 200 000 сомон фақат. ана ба гуфтагия ки ба ягон квартира ҳам боша алиш мекунем, дар шаҳри бохтар боша бардоро. хулоса беҳтарин нарха ина номерои телефонаш WhatsApp дора, ҳамаи маълумотҳоро занг бизанем, бипурсен. бисёри бардоро гуфтавданд ки аз шаҳри бохтар ягон замини арзон ё бардори на як замини фасон амисун боша ҳамин хонаш мекунӣ тамом кушу гӯш кунем. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар кӯчаи Садим Савхоз. ана 4 сотиқ замини холия гирдаш маҳкама бардоро ов свет ҳаст чихеле десен ҳуҷҷатҳош 100%. ана то замина бардоро асфалт таяраҳаш. ҳамсоё ҳастан, зиндагӣ дора, нарша 135 000 сомонӣ мега. бисёр ҷойи хуб дай бардоро. 135 000 сомон 4 сотиқ замин дар шаҳри бохтар арзона мекадай. номерои телефонаш ҳастай, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. хулоса дига маълумотоша занг бизанед. дӯстони азизу зинаи хонаҳоро гап мезанем, баъд квартираҳо дам мегзарем. барои ҳамон хушрӯ гӯш кунед. бардорои хона десен замине қарор дорад дар шаҳри Душанбе, раёни Исмоили Сомонӣ. 5 сотиқ заминда ду дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хона ҷои зур дай, канечкаи автобуси седа. нархша 145 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен, арзонам мекадай. номерои телефонаш ҳастай, дига маълумотоша да ҳамин рақамҳо занг бизанем. бардоро хонаи 145 000-ро аз шаҳри Душанбе бихарем. 5 сотиқ замин дораву хона. хушрӯ айне ки занг бизанем. бардори азиз, чихеле ки дар аввали видео гуфтем як квартира ҳастай 95 000 сомон. бисёрат мара бовар накардем, мумкин гуфтем ки хай дурӯғам, мумкин бигане ки ман дурӯғгӯира гаре нишон мебинам бардоро. ин ҳам квартираи арзон 95 000 хушу гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ будай бардоро. диден ина? ман аниқша нагуфта будам, не ки дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ будай. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 24 квадратный метр. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагӣ будиям. хона бардоро ҳамаи ҳолаташ хубай чихеле дар сурат десен, мақсад ремонт ҳам дошта, ҳамаш фасон нав ремонт кардагӣ будиям. нархша 95 000 сомонӣ. касе ки пула ҷамъ кардагиам бардоро ҳозир бихаренаш. бардорои ҷон, бисёр дар шаҳри Кӯлоб нависабден квартираи арзон, бардорои на як квартираи фасони дигаи бовар кунед, пул медеш, оли пул мешид, ҳозир мегирифтамаш. хушу гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, духонага дар 3 этаж қарор дорад, шаҳри Кӯлоб, тарафи Шамсиддини Шоҳӣ ништа будай. домои пешинаи хона ремонт дошта. соҳиби квартира мега ки срочна хонаи фурӯшӣ дар 10 микрорайони шаҳри Кӯлоб, ана Шамсиддини Шоҳӣ чихеле гуфтам, ана бушкаи 500 литра дора бардоро, мақсад мотор дора, ягон проблема нест. хулоса духонагай. нархиш 165 000 сомонӣ мега. харидорои аниқ ҳозир занг бизанед. дӯстони азиз, бисёр нависабдем ки аз шаҳри Ваҳдат ҳам ягон квартира биёва ба ча мемонӣ 300-400 000 арзонтар шабон гуфтавдем. бардорои на як квартираи фасони дига чихеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, якхонага дар 2 этаж қарор дора, 34 квадратный метрай. домои пешинаи хонара не ки нав ремонт кардагӣ будиан. соҳиби квартира мега ки срочни фурӯшии адрес шаҳри Ваҳдат, Хоросон 16, наздики мактаби ана Тершенков нависаги хабардоро садикан дар қарибиш будай. нархша 165 000 сомонӣ мега. вай номерои телефонаш ҳаст, касе харидорен ҳозир занг бизанед. мегзарем ба квартираи навбатӣ. аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен, ман дар арзонтар рӯй кардан ва барои шуморо реклама мекунам. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор, якхонага дар 1 этаж қарор дорад, 39 квадратный метр. дом бардоро навастройкаи худай хонара нав ремонт кардагӣ будиан. соҳиби хона мега ки срочна хонаи фурӯшӣ, якхонага ремонт нав кардагӣ будиан. дом бардоро детаҷа будай, дута подвал доштай, 2 сотиқ замини дига ҳам доштай, овсвет ҳаст. ана да сурат будагӣ номер занг бизанем гуфтаги соҳиби хона ҳамуай.
нархша 116 000 сомонӣ мегӯяд. як хонага дар шаҳри Сор 116 000 сомон. харидорои аниқ ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азизам, ина квартираи навбатии дигаи шаҳри Душанбе. як хонага дар 1 этаж қарор дорад. чӣ хеле гуфтум қарор дорад дар шаҳри Душанбе 101 микрорайон да будай. домои пешинаи хона ремонт доштай. соҳиби квартира мегӯяд ки як хонага дар 1 этаж қарор дорад. домои 5 этажка дом будай бардро открити лестница с ремонтом 101 микрорайон да будай бардро. чӣ хеле гуфтум. нархша 215 000 сомонӣ. шаҳри Душанбе бардро 215 000 сомон як хонага. номерои телефонуш ҳаст. касе харидори аниқен, ана занг бизанем бардро. дӯстони азиз, ана аким мегзарем ба 12 мелони имрӯза. як квартираи дигаи бардро неки нархшам созаирам. хушру гӯш кинем. бисёр нависавдем ки шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа квартира бмон. ина бардро квартираи арзон. квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Бохтар. духонага дар 6 этаж қарор дорад. 50 квадратни метр. домои новостройкаи хонара нав ремонт кардагӣ будиянд. соҳиби квартира мегӯяд ки ана дом новостройкаи и квартира дар 6 этаж қарор дорад. духонагаи территорияи шабчароғ да. нархиш 220 000 сомонӣ. духонагаи дар шаҳри Бохтар бардро 220 000 сомон. бовар кинен 100% меарзад. касе харидорен занг бизанед. хай бардоро апо хоҳаро модаро ибад навори инам хели имрӯза чӣ хел буд бардак бори маъқул шуда бошам як дона лайки бепала биҷиқ ҳамин видеора имо WhatsApp чӣ сайт ки дори падилитсаш ки хай худат медони ки мисол падилитсара лайка биҷиқ бардоро касе меҳмоне нами поён да кнопкаи подписатсия ку унамура биҷиқен аз наворҳои нави мо бохабар бишен. ва аз киҷое ки хона замин квартира намондум дар комментария бинависен. агар мада арзонтар оӣ кардан ё ма арзонтар ёфтум барои шумо рози чӣ хеле гап зесам ҳам хел гап мезанам бардро. зинда бошен. раҳмат барои дастгиритон. раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтарин менависен. агар ягон гапи паста биланд гуфта бошам пешакӣ бахшиш мепурсам бардро. аки имрӯз настрени 100% буд ба фикрам камкам бояд ки яке шӯхиам кардем да ки зинда бошем бардро гапа бисёр намекунем ки баъд бисёрода намефора. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. то видеоҳои оянда худона эҳтиёт кунем бардро. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. хай бародарои ҷон, як чи дигар аёдам бировардаме бахшиш ба худо. ана касе то охири видеора тамошо кард бардро мода баҳо битен. аки баҳои 2-3 пастара ҳам 5 бинависен агар комментария даку ма бовар ки хеле хирсан мешам да бовар кин мегум ки ами бародаро апо модаро мисол то охири видеора қатима тамошо кардан ва мада баҳои 5 мондан. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. хай бо як бор дига.